Ассалом духтарако созе назен саломати хубай хостум новинкои фасон нишонтон дидим. Марҳамат ина амбреора бинен ин новинкаяам хушру места сарда материалшам аҷоибот хушрувай марама дар кортон бошад нависен дарава как доставкатон мекунанд. Нархшон духтаро агар дута бигирен 80 сомони лекин агар ята гирен 100 сомон. То охири навора тамошо кунем шарф румолои хушру бисёр омадагиаи духтаро нишонтон метам боварӣ дорам ки маъқултон мешава. нигоҳ кунед анаи румолоям аҷоибаи духтаро евростил иноям фасонакай ай дута боло доставка мешавад 40 сомониян. Мана марамат бинен чӣ қадр хушручаанд аз дута боло доставка меша ира меша гарданда меша сарда ба ҳазур печонен хушрувай материалшам бинен чӣ қадр фасонакай сезони ҳаминояй духтаро мана гафрияй материалаш каседа дар курай марҳамат туҳфадаям хушрувай дархост кунен расветкоша бинен чӣ қадр расветкои хушру дора чӣ хеле гуфтам агар ки дута гирен 40 сомонияй ана баъд шарфҳои новинкаи 100 сомона омадагиай бинен чӣ қадр фасонаки хушрувакай духтаро боварӣ дорум аз наздик бинен бо маъқултон мешава материалаш лёнай беҳад фасонай лёни хушру 100 сомон духтаро кадомеша мегирен 100 сомон ҳозир то охира тамошо кунед новинка бисёрай ва ёшам нишонтон метиҳам диден расветкоошай ҳамин лёнора расветкоошай 100 сомон беҳад фасон хушру аҷоибот гуфти гапо аз дигар моделошам нишон метиҳам ҳатман пайгирӣ кунен ира бинен материалаш пахтагияки хушру лён шушта истифода мебаред баъд анаи ҳам қамада маъқулши духтаро материалшам аҷоиб фасонай фасоншам аҷоиботай 100 сомонай як ами шарф 100 сомон ята доставка меша ҳаминамудош мана марамат шодагиша бинен духтаро ам хушру задагиай сангаш ира бинен мана полоскаяй беҳад хушру меиста сарда материалшам беҳтаринай нархаш 100 сомон надиден шашта хушру мана беҳад сифати хуб дора расветкоша нишон додум духтаро рай нами расветкои ҳаминай диден чӣ қадр хушрӯай расветкош ози дождико омадагиан духтаро бинен ва ёрам нишонтон метам ҳа румол касе румол гуфта буд марҳамат духтаро ай румоло бо омадай марҳамат ай дута боло доставка меша нархшон бошад мана бинен чӣ қадр хушрӯан диден аҷоибот нархшон 45 сомонай ина ишаишта фасон ай дута боло доставка меша духтарако расчетотуна гирен румолои фасонан сангчадор 4 кунҷаян и ҳамаш расветкоошай духтаро диден материалш аҷоибакай бамбук баринай чӣ хеле ана баъд анаи шарфҳо ҳаст новинкаҳо ё духтаро ина марамат арманский шолкай материалаш беҳад хушручай диден чӣ қадр фасонай нархшон 160 сомонай оригиналшай сифат доран и оригиналошай марамат дар кор боша дархост кунен ҳозир бо 100 сомонаҳои дигаршам нишон метам як борак биненда маъқултон меша духтаро новинкаҳоян ва ёям аз ваям интихоб кунен беҳтарин мешава барои сифатошам хичам беҳтаринай манаи кушодагиш арманский шолк материалаш поёнаша бинен ҳамхе тур дора оригиналош чӣ тавре гуфтум ана баъд ана ино омадай духтаром қасифаташ зурай ки 100 сомонан шарф 100 сомони марама дар кортон боша гирен ҳатман беҳтаринай ҳам ина маечниш оригиналошай хушрувошай 100 сомон ҳам уна лазерш ина расветкои маечниша бинен чӣ қадр расветкои хушру дора диден калони хушру сифатои беҳтарин дубайски ана вайш боша лазершам дидена чӣ қадр расветкоо дора инчунин ана ин до ҳастай духтаро 30 сомонияй ҳама цветош ҳастай и оригиналошай ай дута боло доставка мешава тозаҳошай ай сета боло ҳами арзоно ай сета боло доставка меша духтаро оригиналшай марҳамат и вай туймонакои майдаак нестай бори дубайай духтаро марама дар кортон боша гап занед доставкатон мекунанд